дуруд мегӯем ба шумо бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Айни ҳол мо қарор дорем дар маҷмӯаи варзишии қасри теннис ва бозиҳои обии шаҳри Душанбе ва аз санаи 7 то 11 августи соли равон дар ин ҷои таърихӣ мусобиқаи байналмилалӣ, мусобиқаи силсилаи байналмилалии Тоҷикистон оид ба бадминтон миёни 21 давлати ҷаҳон баргузор мегардад ки нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ инъикосгари ана ҳамин мусобиқаи байналмилалӣ хоҳад буд. сол то сол таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат ба соҳаи варзиш ки яке аз василаҳои муҳими муаррифии давлат дар арсаи байналмилалӣ мебошад зиёд гардида мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявиро баргузор менамояд ва инчунин мизбони мусобиқаҳои байналмилалӣ аз рӯи ин ё он намуди варзиш мешавад. Вобаста ба ин ҷумҳурии Тоҷикистон давоми 2 ҳафтаи охир мизбони 2 мусобиқаи сатҳи минтақавӣ ва байналмилалӣ гардид. аз ҷумла аз санаи 31 июл то 4 августи соли равон дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишӣ бо ҳашамати шаҳри Душанбе дуюмин чемпионати минтақавии Осиёи Марказӣ оид ба бадминтон доир гашт. Чемпионат бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз ҷониби Конфедератсияи бадминтони Осиё ва Федератсияи бадминтони Тоҷикистон миёни бадминтонбозони 15 ва 17 сола аз давлатҳои Осиёи Марказӣ ва Эрон дар сатҳи бениҳоят баланд гузаронида шуд. Ин навбат бошад тибқи тақвими Федератсияи ҷаҳонии бадминтон аз 7 то 11 августи соли 2023 мусобиқаи квалификатсионии силсилаи байналмилалии Тоҷикистон ки ғолибону ҷоизадоронаш барои ҳуқуқи иштирок дар бозиҳои Олимпии Париж 2024 холҳо ба даст меоранд, ҳамчунон дар маҷмӯаи қасри теннис ва бозиҳои обии шаҳри Душанбе доир гардид. аз охирҳои моҳи июл аст ки дар ин мусобиқаҳо иштирок карда истодаем то инҷониб ва сабқатҳо хеле хуб рафта истодааст. Ба мо имконият шуд ки омада варзишгаронро бозиашонро бинем ва ба худамон як рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ватанпарвариро такмил диҳем ва бозингарон хеле сабқатҳояшон хуб рафта истодаанд. аз манзараҳои Тоҷикистон дидан намуданд. мегӯянд ки Тоҷикистон хеле бииштосо мебошад, меҳмоннавозиашон хеле хуб мебошад. мо бо онҳо робитаи дӯстӣ пайдо намудем. мо хоҳони он ҳастем ки ин гуна мусобиқаҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон бештар гардад. маҳорату малакаи худро сайқал диҳем. мусобиқаҳо ба муносибати ҷашни 32-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида мақсад аз онҳо ташвиқу тарғиб ва рушду равнақи варзиш, таъмини оммавияти варзишу солимгардонӣ, муаррифии зарфиятҳои сайёҳӣ ва риштаи дӯстӣ миёни варзишгарони минтақа мебошад. ман сардори дастаи мунтахаби бадминтони Малайзия ҳастам. аввалин таҷрибаи иштирок дар мусобиқаи байналмилалии Тоҷикистон оиди бадминтонро гирифтам. Тоҷикистонро ҳамчун давлати мардумони бо фарҳанг, зебо, дилкаш, дорои таърихи бой дарёфтам. умедворам ки дар оянда боз бештару бештар ба ин ҷо ташриф биёрам. Тоҷикистон нахустин маротиба мизбонии ин мусобиқаро бар уҳда гирифтааст ва сатҳи баргузории мусобиқа барои ман хуб аст. фикр мекунам ки ба варзиши навъи бадминтон дар Тоҷикистон имрӯзҳо таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир карда мешавад ва дар оянда низ варзишгарони тоҷик метавонанд дар сатҳи ҷаҳонӣ баромад намоянд. Тоҷикистонро дар ин мусобиқаҳо дар маҷмӯъ 20 нафар намояндагӣ карданд. 12 нафар дар чемпионати минтақавии Осиёи Марказӣ ва 8 нафари дигар бошад дар мусобиқаи силсилаи байналмилалии Тоҷикистон. Бадминтон яке аз бозиҳои қадимии ҷаҳон ва намуди варзиши олимпӣ буда дар он ду бозингар ё ду дастаи иборат аз 2 нафар бо ҳам рақобат мекунанд. мутахассисони соҳаи варзиш онро ба гурӯҳи варзишҳои нерӯталаб шомил намуданд. Бадминтон ба бозии теннис шабоҳати наздик дошта. вазифа ва мақсади бозингари бадминтон мисли бозингари
бозингарони теннис аст. таърихи пайдоиш ва ба вуҷудоии ин намуди варзиш ба асри 5 пеш аз милод рост меояд. бори нахуст варзиши мазкур бо дигар ном тиитзиатзи дар чин пайдо гардида аз он ҷо ба тамоми ҷаҳон паҳн мегардад. чӣ гунае ки аз назари муаррихон бармеояд монанд ба намуди бозии бадминтон бо каме дигаргунӣ дар юнони қадим ва ҷопон низ вуҷуд доштааст ки бо тахтачаи шакли ракетка бозӣ карда мешуд. тӯбчаи бадминтонро волан мегӯянд ки таърихи тӯлонӣ дорад. аввалин маротиба дар асри 14 дар ҷопон бозӣ бо номи ойбане арзи ҳастӣ намудааст. барои бозӣ воланро истифода мекарданд. онҳо воланро аз олуболу ва париғоз тайёр мекарданд. олуболуи тару тозаро гирифта 5 ё 6 париғозро дар он ҷо мекарданд ва дар ҷои офтобӣ барои хушк шудан мемонданд. бо ҳамин волан омодаи бозӣ мешуд. дар фаронса бошад воланро аз себ омода мекарданд ва номи бозӣ ҳам жедепом бозӣ бо себ буд. дар асри 19 дар британияи кабир воланро аз пӯслохе ки дар он пар гузошта шудааст омода мекарданд ва ин шакли қариб муосири он буд. аз ҳамон давра волан дар шакли имрӯзааш пайдо шудааст. аз соли 1960 дар тамоми ҷаҳон мусобиқаҳои байналхалқии ин намуди бозӣ дар бисёре аз мамлакатҳо баргузор мегардад. аз соли 1992 бадминтон ба сафи бозиҳои олимпӣ шомил карда шуд ки ин воқеа боиси маъруфияти бесобиқаи бадминтон дар тамоми ҷаҳон гардид. федератсияи ҷумҳуриявии бадминтони тоҷикистон соли 2010 таъсис ёфтааст. аз рӯзҳои аввали таъсисёбӣ федератсия фаъолияти худро тибқи нақшаҳои корӣ асосан барои рушд ва ташвиқи бадминтон байни аҳолӣ алалхусус наврасону ҷавонон ва бонувон равона намуд. ин аст ки дар ин мусобиқа тоҷикистон ҳамчун мамлакати дорои бозингарони хуби бадминтон ва ҷолиб барои сайру сайёҳат муаррифӣ гардид. мусобиқаи мазкур дар тоҷикистон бори аввал аст ки гузаронида мешавад. метавонам бо боварӣ бигӯям ки он дар сатҳи бениҳоят баланд доир гардида истодааст. намояндагони беш аз 20 давлати ҷаҳон омаданд ва онҳо баён доштанд ки варзиши бадминтон дар тоҷикистон хеле пеш рафтааст. ҳамчунин ба онҳо чорабиниҳои фарҳангӣ дар пойтахт доиршуда писанд омад. инфраструктураи сайёҳӣ дар пойтахт хеле рушд кардааст. нақлиёт пурра дар хизмати варзишгарон аст. ба фурудгоҳ, ба меҳмонхона, ба толори тамрин, ба тарабхона ва дигар ҷойҳои тамошобоб бурдану овардан ҳамааш тавассути нақлиёт роҳандозӣ шудааст. мусобиқа дар сатҳи бениҳоят хуб доир шуда истодааст ки ин аз рушд ва таваҷҷуҳи зиёди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ин намуди варзиш мебошад. барои дар сатҳи зарурӣ таъмин намудани инкишофи бадминтон бо дастгирии кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш дар муассисаҳои давлатии мактабҳои варзишии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо таъсис ёфтанд. дар толорҳои варзишӣ муассисаҳои таълимӣ клубҳои бадминтон таъсис ёфта бо лавозимоти варзишӣ таъмин гардиданд. федератсияи мазкур пас аз 2 соли таъсисёбиаш дар соли 2012 аз ҷониби федератсияи ҷаҳонии бадминтон расман эътироф гардида аъзои конфедератсияи осиёгии бадминтон гардидааст. бо дастгирии бевоситаи мақомоти ваколатдори давлатӣ дар соҳаи варзиш ҳамасола дар минтақаҳои гуногуни мамлакат аз ҷониби федератсия чорабиниҳои расмӣ аз ҷумла чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон ва мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба бадминтон баргузор мешаванд ки дар онҳо миқдори зиёди намояндагон аз мамлакатҳои гуногуни олам ширкат меварзанд. мо дар ин мусобиқа аз рӯи намуди омехта иштирок намудем ва соҳиби мақоми аввал шудем. сабқат хеле душвор гузашт, сар карда аз даври чорякниҳоӣ, аммо ба ҳамаи ин нигоҳ накарда мо бо талоши зиёд ҷои якумро сазовор гаштем. мо бори аввал аст ки дар пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе ҳастем. ба мо хеле писанд омад. пойтахт бо боду ҳавои гарм, кӯчаҳо ва одамон писандамон шуд. бисёр хурсандем ки мусобиқа дар фазои барҳавои чунин толори бошукӯҳ баргузор гардид. тавре зикргардӣ дар мусобиқаи силсилаи байналмилалии тоҷикистон оиди бадминтон варзишгарони 21 давлати ҷаҳон иштирок намуданд. ҳангоми суҳбат бо варзишгарони ин ё он давлати дуру наздик дар суханрониҳояшон ҳис карда мешуд ки дар баробари иштирок дар мусобиқа ва сатҳи баргузории он инчунин ба табиати нотакрори тоҷикистон мавзеъҳои зебою тамошобоб ва хизматрасонии фурудгоҳу нақлиёт меҳмонхонаву тарабхонаҳо таваҷҷӯҳ намуданд. ксения поликарпова варзишгари исроилӣ ки беш аз 10 давлати дунёро ба туфайли
иштирок дар мусобиқаҳо оид ба бадминтон гардиш намудааст, таъссуроти бардоштаашро нисбати мусобиқаи мазкур ва Тоҷикистон чунин иброз дошт. ҳадафи ман албатта ба даври ниҳоӣ баромада ғолиб шудан буд, аммо мутаассифона сазовори мақоми дуюм гаштам. қуввату чолокии рақибам, ки аз ман ҷавонтар аст, бисёр ҳам нисбати ман хубтар буд. дар умум ман аз натиҷаи ба даст овардаам қаноатманд ҳастам ва дар оянда барои расидан ба натиҷаҳои беҳтар кӯшиш мекунам. дар бораи таассуроти бардоштаам аз Тоҷикистон бошад инро гуфтаниям, ки инсонҳояш хеле хайрхоҳ ҳастанд, кӯмак мекунанд ва пешвози хуб ҳам гирифтаанд. ва ҳарчанд ки бисёриҳо инҷо хеле гарм аст гӯянд, ба ман иқлими Тоҷикистон баръакс мӯътадил аст. зеро бо ватани ман Исроил иқлим монандӣ дорад ва ман мехостам, ки боз ба Тоҷикистон биёям. Албатта ин маротиба ҳамчун сайёҳ, чун дар вақти баргузории мусобиқа фурсати ҳама ҷойро тамошо кардан кам аст. як қисми зиёди ғолибони мусобиқаро дар рӯзи охир бадминтонбозони ҳиндустонӣ ташкил доданд. диққати моро ин ду нафар хоҳарон, ки соҳиби ҷойҳои намоён гардиданд, ба худ ҷалб намуд. андешаҳояшонро нисбати бозии имрӯза ва пойтахтамон шаҳри Душанбе пурсон шудем. ду сол аст ки якҷо дар чунин мусобиқаҳо иштирок меварзем. дар ин мусобиқаи бошукӯҳ имрӯз иштирок намудем. аз оне ки ғолиб шудем, хеле хурсандем. салом, ин аввалин медали тиллоии байналмилалии мо дар мусобиқаи мазкур аст. аз ин рӯ мо хеле хушнудем. Тоҷикистон хеле мамлакати зебост. бори аввал аст ки дар Тоҷикистон ҳастем ва дар мусобиқаи силсилаи байналмилалии Тоҷикистон пирӯз шудем. ҳам зиёд гардид. Good confidence playing this tournament and winning this. I have played a lot of international tournaments. This is the first time I'm coming to. дар бисёр мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кардам. ин бори аввал аст ки ман ба Тоҷикистон ба шаҳри Душанбе омадам. шаҳри Душанбе хеле зебост. боду ҳавои шаҳр фораму гуворост. одамонаш инсонҳои хубанд. бо мо муносибати хуб доранд. толор ва шароити гузариши мусобиқаи мазкур дар сатҳи баланд роҳандозӣ гардидааст, ки метавон онро бо толорҳои варзишии Чину Ҷопон дар як сатҳ қарор дод. дар ҳақиқат ин мусобиқаи беҳтарин аст, ки аз тарафи Тоҷикистон ташкил шудааст. хизматрасониҳо ва шароити буду бошамон дар рӯзҳои гузариши мусобиқа дар дараҷаи бениҳоят хуб қарор дорад. дар мусобиқа натиҷаи беҳтаринро ба даст овардам ва кӯшиш мекунам, ки дар оянда боз ҳам чунин натиҷаҳоро ба даст орам. имсол барои ман соли муваффақиятҳо буд. хурсандам, ки дар ин ҷо ҳастам ва умедворам, ки боз ба Тоҷикистон меоям. ҳаҷяр Нуриева, бадминтонбози озарбойҷонӣ, дар мусобиқаи силсилаи байналмилалии Тоҷикистон дар намуди сабқати дунафара соҳиби медали нуқра гардид. ӯ таассуроти бардоштаашро аз бозӣ чунин баён дошт. ин аввалин мусобиқаи ман дар сатҳи байналмилалӣ аст, ки дар он иштирок кардам. мо дар мусобиқа дунафарӣ бо рақибонамон аз Ҳиндустон сабқат кардем. мо сазовори ҷои дуюм шудем. шаҳри Душанбе хеле макони зебост ва ба ман ин ҷо писанд омад. ҳамин тавр намуди варзиши бадминтон дар Тоҷикистон дар ҳоли рушду инкишоф қарор дорад. ин дар ҳолест, ки таи солҳои соҳибистиқлолӣ дар мамлакат соҳаҳои гуногуни варзиш, ки дар ҷаҳон маъмулу машҳуранд, эҳьё мегарданд. ҳукумати мамлакат ба рушду инкишофи соҳаҳои олимпии варзиш таваҷҷӯҳи бештар зоҳир мекунад ва бадминтон низ шомили бозиҳои олимпист. аз ин рӯ ҳаводорони хеле зиёд ҳам дар дохил ва ҳам дар хориҷи мамлакат дорад ва албатта бо баргузории чунин мусобиқаҳо аз рӯи намуди варзиши олимпӣ боиси таваҷҷӯҳи ҳаводорони он ба Тоҷикистон мегардад.
воқеан ҳам баргузории чунин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ имконият фароҳам меорад, ки боз ҳам самти сайёҳии Тоҷикистон рушду равнақ ёбад. дар ин ҷо бинандагони азиз мерасем ба поёни нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. бо умеди саломатию сарбаландӣ ва саодатмандии шумо то барномаҳои оянда хайр. ҳамеша дӯстдори сайёҳату варзиш бошед.